он нафароне ки дар канали ҳафтранг обуна ҳастед. Айни ҳол мо қарор дорем дар шаҳри Норак дар лаби дарёи Вахш бо ҳамроҳии дӯсти азиз Аҳрор Сидиқов инҷо як додари азизи мо моҳигирӣ мекард. Мо хостем шахси ӯро бигирем ва моҳӣ хабем. Ман гумон мекунам ки Аҳрор ягон делфин мехапад. як моҳи тиллогӣ мехапам. ҳамин чи дарилам озмият дорам, ҳамашам амалӣ мегардонам барои ки моҳи тиллогӣ меҳрубон мекард. Худо хоҳад ҳоли якта моҳи қабидам, номаш тухтасин буда. Тухтасин. Агар моҳи тилло хапи чӣ орзу мекунӣ? Моҳи тилло хапам. Вай. Хай мана то Норака омдем. Мана сразу Туркия пайдо кун мегӯям. Чунки ҳозир карантин ку, раҳмо маҳкам ку. Через граница рафта намешавад. Раҳмо кипсаран плинг кара пайдо шавад. Якта тоҷик дар шаҳри Москав якта моҳи тиллои қабидааст ва моҳи тиллои сухан ба омода гуфтааст ки ягон хоҳиши туро ман иҷро мекунам, фақат маро раҳо кун. Медонӣ тоҷик чӣ хоҳиш кардааст? Гуфтааст ки як бинои 18 этажа пайдо кун, ҳамаашо шикатурка кунаму пулаша гирам. Шикатурка кунаму пулаша гирам. Ҳама моҳи тилло агар пайдо кунем, мо орзу мекунам ки ҳамаи подписчикои мо, ҳамаи мухлисои дӯстои мо саломату сарбаланду киссаашон пур аз пул, хонаашон пур аз гандум бошад. Сарбаланд бошед, бо мо бошед, мо бо шумо ҳастем.